Батламаме партом. Мамастатаги дромтым, ҷавоби телефон ма. Дисолдир омадай гӯё агент кадай чизе кадай. Лейбли гара нишонама ҷазир кадаги нестам. Хурда будам сари реп ҳафтай доди хидора. Қаландар бля. Олибеки шояд хидматун. Анде у пидер боша, астағфир. Нақсад нигерам боша. салом дӯстон, инак барномаи Rap News ва бо шумо манам Ҷомӣ. Кадоме ки мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад, рақамҳое ки дар зери видео будааст, ба ҳамон муроҷиат намоед ва соҳиби 20 сомонӣ шавед. Барои харидори намудани маҳсулотҳои софсавдо метавонад аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. Маҳсулотҳо барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастед ва мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст аст ва мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, пас аз маҳсулотҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 1 соат бошад. Барои дигар давлатҳо бошад доставка аз 2 то 3 рӯз мебошад. Барои фоидаҳои доруро дидан метавонед аз YouTube канали sofsavdo.tg истифода баред. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Лен бовар накард ки шахера 2 сол пеш шонемси барои хезера барҳам додан равон карда боша. Марҳамат хитон тамошо кунед. Гунатаямаш ки тоштовай дисолдир омадай гӯё агент кадай чизе кадай. Шора Тоҷикистон омад ва аҷоибиш дар ҳамиае ки ҳайрон шид ки дар Москва барф нестаю, дар Душанбе барфай. Ман мерам ба хонара. Касе ки рафтани мара намехост гӯша хурда. Ина самолёти морам омад. Бачако ма короче расидам. Тоҷикистон расидам да Москва, дем барф набуд, инҷа да барф задиса. Ама садай короче бо алоқадай. Макс пишакчаи сафед чакофта истай. Ба фикри ман YouTube нашид. Макс чӣ балое дорӣ? Бо бизнес гузаштаст чӣ? Ё ки ягон канали ҳайвонот ҳуй каданӣ? Ассалому алайкум ба ҳама бачаҳо духтаро. Бачако я пишакча дар кор шуда, пишакчаи сафедак боша. Майдак боша, мақсад ягон кас дошта боша, бинависона, ягон кас адрес бидона бинависона, ҳазор омад пишаки. Ака Исмоил, хиники омадай, ҳама хиник худестай. Хай вақт вазъията бо медони хитон барои ҳаму қадар намехандан. Ты, ина ми тиличда. Чӣ ба это серьёзный? Бача бур бахан, зиндаги те инҷа. Некем хиники омад. Ҳиҷа бардору меган хабари рӯз нестай, хайр аз шуда хабари рӯз дар Душанбе барф боридан мекард ку ях кен. Передни видуши тенҷа задни видуши безы. Бигустатор, яке аз легендаҳои ютуби тоҷик фарзанддор шид ва куклаи пеши мошинша фави гуфт ки ман ба духтарча мебарам. Акай Суруш, худованд умри фарзанда дарозу пурбаракат бигардона. Чадовиҷаи реп холдеста. Муборак шаве. Генг. Я ма ба духтари хид намебарам. Не. О, радной. О. Ам пеши мошинбидагӣ рафт. Де хай бида. Хай медизмиш кайф кун. Инами медизм да хона сторис мекунам. Фавику бигустатор ва дигар дӯстошон вақтшона якҷоя мегзаронанд ва шӯхиҳои бисёр мекунанд. Ман як чизда фақат розиам ки ба хотири якҷоя сарҷамӣ бо ҳамроҳи дӯстот шӯхию хирсандӣ мекунӣ ва намебинӣ ки вақт чӣ хел гузаштаистай. хитонина тамошо кунед дӯстии бародарора. Қати биг скоро трекчаи бомба мешава. Интизор бошен. Саграви қати микрофон ҷанг дора. Висто. Контрбозои асри 21. چمجا آمدن یا دو چیزا دیدیم اینا این همه خری ایش همه خری ایش هم اینه قطید نپری یارا بخری این همه این موزیک هم تبی چه خیلی این هایش بفرشی دگه دیگه نمیخونه این زهرهش بوچی ده موسا این همی تو مده هوا ماه دمو بین میلیون تا ستاره ها تو مده هوا ماه بین میلیون تا ستاره ها فیا باشه برادرها رپی نوشه رپتیسیا داره مرحمت تماشا کنه رپرها پیش از رپ زپسی کنیشون انا میخیر اول چند بار پرگان میکنن بگو کجایی
райдер боз як чиз дигара қайд кард ки бояд айбоварии волидайнат наброӣ ҳамин суханҳоро дар ҳама савед дод ин ҳамин западлои қати тиҷура шидан райдер шунемсира гуфт ники асосии ин мужик халовский будай холовский не ва мехостад ки батла дар каналаш бирора ҳамин холовский ё халовский усидай камера халовский батла полни дидем ба хайрандеш гуфт ки биё дар канали ма партоимш райдер доказат кард ки батла дорад ва гуфт ки агар ман ин батла ҳозир дар каналам партом Синат Шарипов жалба мекунад каналма маҳкам карданаш мумкин аст ва як силкаи дигар дар поёни комментарияш дар описанияи каналаш монда ки бидрои подписатсия кунед 5000 шавад то 20 видеои батла ба пурагӣ дар каналаш мепартояд ва ҳама каса тамошо мекунед дӯстон ҳозир агар ира дар канали худам партом мара мумкин аст ки жалоб рӯйкна канали ма маҳкам шава 5000 шава агар подписчико батла ма мепартом эй сорбон оҳистарон шнапс репи нав хондистай марҳамат бениҳоят треки аҷоибай автобус дер мекунам мегирам такси пеши падар мерай ҳо бояд бираси махаҷ қариб ранги мияги шидай стилаш либос пӯшиш бо ришош полни акахта ба ҳамо монанд кадастику не ки зебидайта вақте ки барф задастай ё ин ки хинукай ҳамин трека мемонӣ роҳат мекунӣ оли беки ти худат намедонӣ сабаби ҳамин треки оли беки шояд худат намедонӣ ки сабаби ҳамин треки ралик ваъда дод ки тоҷикистон биёяд баъд аз батл қатъи шахри шонемсии соли 2021 репи тоҷика мекафонанд ралик боша полинам хали по-русски говорида агар по-таҷикиски гап зана официантко кайфалон мешаванд клипи нави ралика Синат Шарипов дар Питер сиёнка кард ва дар каналаш партов гап надорум акай Синат мужики да агар намехед дастгирӣ карданги реперора соҳиби ҳама чӣ мешаванд ман барои ту туфа харидани гилора хурда будам сари реп ҳафтаи доди худора Лилвес мега 3 сол мешавад ки ман батл карданиём ҳамун батлеро гонорарошона бисёр мегӯянд ва намедонам бародаро камтар хай гонорартона пастар кне брои қатъи мужик батл кне охи чи соперники мада предлагат мекунанд гонораршона баланд мегӯянд Лилвес нишон дод ки чӣ хел трекша запис мекунад ва оиди бо клипаш гап задистай ин трекаш ба фикрам ки қатъи онис мешавад марҳамат худтон тамошо кунед рафти наворша нишон додагиак МС Зафар малишка сера живой хондак марҳамат гӯш кунед овозаш ку чӣ хела бада комментария оценид мекунед нигеро меган ин нигер сиёҳа нигеро сиёҳ мешаванд сиёҳпӯстора нигер меган ина охи скор нигери сафед бидай ку ҳамин меган ғамзадо туи муборак мехонанд туи муборак фақат ғамзадо мехонанд кадом бачае ки дар ишқи духталаш пидагиай ва ӯ туи дора баъд туи муборак мехонанд ина макс қатъи бадик туи муборак мехонанд не ки ба дига мантиқ бадик боша иҷада сирои Фреда фош кардистай намедонам Фред барои ноз треки навша хондестай оли беки шояд худат намедонӣ ки сабаби ҳамин треки
фақат ҳами батли шонефси ва райдер уже шумихаш калони бачи то чанд рафт калон шид ва инак боз давлатҷони фархорӣ оиди раундҳои шонефси фикрҳои хича гуфт. салому алайкум ба ҳама бародаро ва хоҳарони азиз, касоне ки моро тамошо мекунанд, ҳазору раҳмати калон. чӣ гап доштум ба акай Синат Шарипов ва Шаҳбоз яъне ки шонемси брат. мақсад ки ҳозир ҳаминҷа гап рафтеса ки шонемси мега ки ман видеомо мақсад раундомо мехонам дар канал мепартом, бисёрш мега дар канали Шон партом, бисёрш мега дар канали Синат партом. ман мужик вори мисол по-братски гап мезанам шонемси брат ам раундота бихон ту мужики ман мешиносам худта мисол аму раундота бихон акай Синат да парто дар каналаш парто барое ки ӯ расход кардагия мисол ҳечи набоша ягон пулша бигирам. ман медонам ки раундои батли худат брат ҳечи наша 150,000 просмотр боло мешава поён не як дона штука. барои ҳам хабародари азиз, агар гапи мора бигирӣ, мо ҳамчун брат по-братски мегемод ки ами раундота бихон дар акай Синат парто Синат дар канали худаш шад. зуба МС қати ралика Синат Шарипов дар гипермаркет фир гаштестиян. марҳамат хитон бинед ку чӣ кор мекунанд дар уҷа ва чӣ қадар калон астад. видеои нав дар ютуб дорем, тамошо кунед. ама каска рӯзи 12 фромӯш накунем. батла кор мекунем. ами питерда бинам биззателна. салому алейкум. ин акай Синат на связи 24/7. рейкл брат и қадаре ки трак сабр зиқат кадастай ба и хеле бад нагардохи ай оянда умед кун камтар монам зиқ мешем вақте тра мебинем ихе мегарди. худо фарзанд дорад кина фарзанда умша дароз кина не ки и хеле бад нагард. блад мо худики да мурде афтира би хеле магазин промода қатима бала диловар ба монанди Фараҳманд хондестай. ака Сиёвуш додари мастер сура будай. инаира манам нафаҳмидам ва ака Сиёвуш ки дар хизматай ва 10 рӯза ҷавоб гирифта омадай хонашон. қати акаш як сюрприз тайёр кардестиян. намедонам чӣ бошаде ки ба наздикӣ мебуроя. ба фикри ма ки зури бад мешава вақте акау додар як сюрпризи хуб мекунанд. касе намедонист ака Сиёвуш додари ман додари радноям. кеш бошад трекхонира намедонам баъз када ё ки хондасай дар гӯши мо нарасидасай сабабоша намедонам не ки дар прямой эфир шиштай қати ҳамин бародарош официанткора афзуш дад када. официанткотон созан ё ки мешавад. نمیشه سازم میشهاش نمیگیریم کرده официал дошта боша не пацан амҷа дор این هم یه نگاه کش هستایی کی هستایی کش нигерора пидор гуфт. ҳамин шӯхӣ буд ё ки серьёзно? анде ӯ пидор боша астағфируллоҳ нигер боша асабошу вайронай. Ma печаткам правила байравия касекия ребрав хиёл накунами. ина модель уна модель инами модель унаму моделай. ина модель уна модель инами модель унаму моделай. ҷокера разборошон пулқати ҳал мешидай. яъне ки ҷокери ваъдатӣ ҷокери панҷакентира гуфт гонорар мабите қати любой хи батл мекунам. эй қаландар бля иси гушка хил хестеси видео кеси ҷокери фаршиви туда-суда охи қати ту батл кардан ту нистои те фаҳмидаси ту бира қати бебер батл ку фаҳмидаси мехези видео мекуни тай ма тарсиди ту вообще хидат ки ма ту битарсам ним қашагауза мехези тай ма тарсиди туда-суда батл мефурата биё гонорари мара те қати любое время пагана батл мекунам я ҳафта пасам батл мекунам ту бепул ту нистои ту батл карданда те гонорари мара қати дар любой ҷо батл мекунам. давай гӯ бля. шахр хичам гуфт ки ма хезера шикаст надодам ва маънои гапш ки шонемси ӯра агенти роӣ накардаю ва шахр хезера шикаст надодай яъне ки барои хезера шикаст додан нарафтай хезе. чо кардӣ чӣ буд?
лейбли гаранишона маҷазир калагӣ нестам. шояд дар назари касе ғамзада будам ба хотире ки реписия накарда будам. Сед Волф жёстки треки меброра чӣ? мухлисои Рестпро шумо хабар доред ки дар Рестпро репери нав дуромадагиай ба номи Белайс. агар бидонед дар комментария хитоб бинависед. бо шонамиси треки навша живой хонд. шонамиси боз як шӯхии беҳтарин нагирид дар сториси инстаграмаш монд. баъди бахшиш пирсидани доди худо айшону мухлисош ва мухлеси хезе буданаш дар комментария як кас як шеъре навистааст барои гапҳои доди худо. марҳамат хитон тамошо кунед. Bevel Records. баром пеши Манижат Давлатова рафт ва трекша живой хондак. Манижат Давлатова боша дар сториси инстаграмаш мондак ва таърифаш кард, гуфт зури бад хонди. баром яъне ки акай берӯз iPhone 12 муборак бошата ва дише ман хита нафаҳмидим ака ҳар як сурати гирифтагита чанд сумӣ мехарӣ? айсар биги безе бума. не айсар биги. хушрӯ биги. не ман фотограф маълиш кардам наконец-то. бачаҳако скоро бародар инстаграм мекафона намедонам кай як мекафона ҳозирашта о5 партофтагай дуд кесай фақат. ин ҳама Dazion Records барои чӣ ҷамъ шуда бошанд? ягон треки навай ё ки ягон идеяи бомба? چی با؟ Неквайн диса да ҳамаи реперо. Не ки брат матра як чира бугум ки да охири клипи текстота фромӯш кардӣ уҷашам мондай клипмейкерат. 6 солай да соҳаи репм нақапидим хайпа кӯни герое ки доим мегуфте. имрӯз 10 декабр бах 84 зодрӯз дора. акай Бахтиёр худо умртона дароз гардона ва тани сиҳаттон тия ҳамеша сарбаланду хонаобод боше. хушбахтира орзуманд дебтон. имрӯз легендаи репи тоҷик баха 84 зодрӯз дора. ҳасан баланка мусиқира рафте. зодрӯз муборак баха 84. анен треки навша тайёр кардестай. алло қай ваҳдат. шахр бахшиш пирсид ба хотире ки пешаи муҳлат ба мақсадаш расид, яъне ки дар борааш гап задан. ӯ 17 декабри соли 2020 гуфта буд, не ки аллакай ноябрда ҳама дар борааш гап задистанд. хайр дӯстони азиз, ин буд барномаи Rap News ва бо шумо будам ҷомӣ. кадоме ки мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад, рақамҳое ки дар зери видео будааст ба ҳамон муроҷиат намоед ва соҳиби 20 сомонӣ шавед. то барномаҳои оянда шоду фирӯз бошед.